аксар назарҳои ҳамсӯҳбатони радиои озодӣ ин аст ки раҳбари кишвари ғани аз нафти қавқозӣ бо ҳадафи тақвияти мавқеи сиёсию иқтисодии Боку дар пасманзари ҷанги Русия дар Украина ба Душанбе меравад, чун имкони аз $6 миллион кунунӣ дар сол боло бурдани доду гирифтҳои тиҷоратии Тоҷикистону Озарбойҷон вуҷуд дорад. эҳтимолан бархе масъалаҳо пушти дарҳои баста баррасӣ шаванд. баъзе масъалаҳои дои рӯз ба монанди муносибат ба ҷанги Украин, таъсири ин ҷанг ба иқтисодиёти кишварҳои пасошӯравӣ, чун як масъалаи дигар ин муносибат ба Туркия ва Эрон, муносибат ба иттиҳодияи кишварҳои турк, чунки Тоҷикистон ягона кишвари ғайри турк дар минтақа аст. Шояд ин масъала инчунин ба ҳар ду тараф ҷолиб хоҳад буд. Инчунин шояд масъалаҳои таҳримҳои байналмилалӣ дар нисбати Россия, муносибат ба ҳамкорӣ бо Чин, шояд мавриди табодули афкор ва баррасӣ хоҳанд буд. Озарбойҷону Тоҷикистонро таърихчаи ба ҳам монанди баъди пошхӯрии шӯравӣ мисли муноқишаҳои мусаллаҳонаи дохиливу ихтилофҳои марзӣ бо наздиктарин ҳамсояҳо Арманистону Қирғизистон, пайрави ислом будани аксар ҷамъияташон, мудирияти режимҳои худкомаи оилавӣ, саркӯби озодиҳову ҳуқуқи инсон, ҳамфикрии сиёсӣ дар бисёр масоили байналмилалӣ ва равобити хуб бо Русия ба ҳам шабоҳат медиҳад. тафовути асосӣ дар вазъи иқтисодии кишварҳост. тиҷорату сармоягузорӣ миёни ду кишвар айни замон дар сатҳи хеле минималӣ аст. аз ин рӯ эҳтимол Алиев дар ин сафар долони транзитии Осиёи марказиро ба Аврупо тавассути Қавқоз таблиғ хоҳад кард. дар ҳоле ки Русия зидди Украина меҷангад, ин роҳро чун як роҳи алтернативӣ ташвиқ хоҳад кард. ба виҷа баъд аз пирӯзии Озарбойҷон дар ҷанги соли 2020 бар Арманистон барои Қаробоғи кӯҳӣ, ин долон барои интиқоли бору коло дар миёни баҳри Каспий ва баҳри Сиёҳ боз шуд ва ин масъалаҳо эҳтимол матраҳ мешаванд. матбуоти Озарбойҷонӣ инчунин аз энержии барқароршаванда ва тавсеяи парвози ҳавопаймоҳо ҳамчун мавзӯи гуфтугӯҳо дар Душанбе ёд кардааст. бархе масоили хоси сиёсӣ ҳам ҳаст ки метавонад дар гуфтугӯи Алиеву Раҳмон ёд шавад. муддати пеш равобити Тоҷикистону Ирон чандон сода набуд. ҳоло барқарор мешавад. робитаҳои Озарбойҷон бо Ирон рӯ ба таниш меорад. масъала сари мансубияти этникии қисми бузурги шаҳрвандони Ирон бо озарбойҷониҳо аст. равобит пурэҳсос мешавад ва дар сатҳи давлатӣ ҳам аз ҳамдигар гилаӣ зиёд мекунанд. ба назари ман ҳамин маврид як сабаби қобили шарҳи сабабҳои сафари Алиев ба Душанбе дар шароити имрӯза мебошад. фарзияи ман ин аст ки эҳтимол Алиев аз Раҳмон дархости миёнаравӣ бо Теҳрон бикунад, то забони умумӣ пайдо карда тавонанд. дар замони имрӯза бо ҷалби миёнаравҳо пайдо кардани роҳи ҳалли даъвоҳо як кори оддӣ шудааст. назари чанде аз ҳамсӯҳбатони радиои озодӣ ин аст ки Тоҷикистон манфиатдори тавсеяи ҳамкориҳо бо Озарбойҷон хоҳад буд, вале дар ин кор ҳам бо эҳтиёт ва бо нигоҳ ба Русия амал хоҳад кард.